салом арз мекунем ба шумо тамошобини арҷманд аз студияи телевизионии вилояти суғд. ин лаҳзаҳо бо нашри навбатии барномаи иттилоотии криминалии милитсия хабар медиҳад. шуморо бо якчанд самти фаъолияти милитсияи суғд шинос менамоем. сархати гузоришҳои барнома чунин аст. мусодираи наздик 8 килограмм афюн аз донишҷӯ. куштор дар ҳолати мастӣ. марди пешсудшуда боз ҷиноят содир намуд. милитсия бадахлоқии марди рӯзгордидаро ошкор сохт. сокини ноҳияи ҷаббор расуловро бо тангаи қадимаи нуқрагӣ дастгир карданд. шарҳи ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. таваҷҷӯҳ кунед ба тафсилоти гузоришҳои барнома. ҳафтаи гузашта мардуми сарбаланди тоҷик 28-умин солгарди истиқлолияти давлатиро таҷлил карданд. кормандони мақомоти милитсияи суғд низ ин санаи фарахбахши таърихиро ҷашн гирифтанд. гузориши аввалини барнома дар ин хусус иттилоъ медиҳад. пеш аз нашри гузориш ман аз номи ҳамкасбонам тамоми тоҷикистониёнро ба ҷашни умумимиллӣ табрик менамоям. истиқлолияти давлатӣ барои шаҳрвандони тоҷикистон ва тоҷикони бирунмарзӣ мояи ифтихор буда, нишони барҷастаи пойдории давлат, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани тоҷикистон мебошад. ҳамин аст ки дар саросари кишвари маҳбубамон солгарди ин санаи фархонда бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил мешавад. субҳи рӯзи 7 сентябр дар толори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд кормандони мақомоти корҳои дохилии вилоят ва собиқадорони соҳа бо рӯҳияи идона истиқлолияти давлатиро ҷашн гирифтанд. ҳамчун рамзи эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ бо ворид гардидани парчами давлатӣ ва садо додани суруди миллӣ чорабинии тантанавӣ ки мазҳари ормонҳои миллӣ дар он таҷассум меёфт оғоз гардид. мақому манзалати истиқлолият дар низоми давлатдорӣ, муаррифии халқу миллат дар арсаи ҷаҳонӣ ва таъсири он дар сарҷамъиву бақои миллат, хизматҳои шоёну бемисли асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маърузаи идонаи муовини якуми сардори раёсат Музаффар Ализода садо дод. ҳамчунин аз мавқеи милитсияи тоҷик дар даврони соҳибистиқлолӣ ёдоварӣ карда хотираи он нафароне ки барои барқарорсозии сохти конститутсионӣ ва ҳифзи истиқлолияти Тоҷикистон ҷон бохтанд, бо дақиқаи хомӯшӣ гиромӣ дошта шуд. мо кормандони мақомоти ҳизби худ онҳо фахр мекунем ки дар таъмин ва созмони ин давлати азизамон саҳми арзанда гузоштаем ва шабу рӯз омода ҳастем ки барои пояндагии ӯ ва ҷовидона мондани истиқлолияти давлати азизамон хизмат кунем. собиқадори соҳа ҳайати шахсии мақомоти милитсия ва дар симои онҳо шаҳрвандони сарбаланди Тоҷикистонро табрик намуда, кормандони милитсияро барои ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон, амнияту тартиботи сартосарӣ ки кафили пешрафти ҷомеа ва беҳтар шудани рӯзгори халқ аст, ҳидоят намуд. ба муносибати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати он дар вилояти суғд фармонҳо оиди қадршиносии меҳнатҳои шабонарӯзии кормандони милитсия ба имзо расида буд ки қироат карда шуда як қатор кормандони мақомот дар ин санаи таърихӣ соҳиби медалу орден, рутбаҳои навбатӣ ва сипосномаву тӯҳфаҳои молӣ гардида, омодагии ҳамешагӣ барои хизмат ба халқу ватанро бо тантана қавл доданд. ҳамчунин ғолибони мусобиқаҳои варзишӣ ва собиқадорони мақомот бо тӯҳфаҳо сарфароз карда шуданд. дар идома дар саҳни бинои раёсат барои ҳайати шахсӣ ва меҳмонони чорабинӣ барномаи фарҳангӣ ташкил карда шуд. имрӯз барои зан бонувон дар мақомот шароит хеле хуб аст. назар ба пештара имрӯзҳо пешравиҳо ва азнавсозиҳо бештар ба назар мерасад. ман пеш аз ҳама миннатдории худам ва аз номи занҳо миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки имрӯзҳо таваҷҷӯҳи худро бештар ба зан ва инчунин ба милитсия бештар зоҳир менамоянд ва дар оянда ваъда медиҳем ки дар сафи милитсия баробари мардон ба халқу ватан содиқона хизмат мекунем.
28-ми солгарди истиқлолияти давлатиро роҳбарият, собиқадорон ва ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд низ дар фазои идона таҷлил намуданд. Сардори шӯъба чорабиниро ифтитоҳ намуда вобаста ба дастовардҳои Тоҷикистон дар давраи соҳибистиқлолӣ ёдовар шуд. Ҳамчунин оиди фаъолияти милитсияи тоҷик дар татбиқи сиёсати ҳукумати кишвар ва барқарорсозии сохти конститутсионӣ таъкид рафт. Гуфта шуд, ки таҷлили истиқлолияти давлатӣ ба мардуми Тоҷикистони соҳибистиқлол қувваю тавон бахшида дар самти таҳкими сулҳу осоиштагӣ ва беҳтар шудани шароити зисту зиндагии ҷомеаи гуногунмиллати Тоҷикистон нақши муассир мегузорад. Намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ҳайати шахсии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷандро ба ин санаи таърихӣ таҳният гуфт. Аз ҷониби ҳукумати шаҳри Хуҷанд ба ҳомоёни назму тартибот сипоснома тақдим ва ба ҳар яки онҳо дар иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ муваффақият таманно карда шуд. Ба муносибати 28-ми солгарди истиқлолияти давлатӣ аз тарафи роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилоят ва шаҳри Хуҷанд як қатор фармонҳо дар рафти чорабинӣ қироат ва дар вазъияти тантанавӣ кормандони мақомот соҳиби медалу орден, рутбаҳои навбатӣ ва сипосномаву тӯҳфаҳои молӣ гардиданд. Чорабинии тантанавӣ бо намоиши барномаи фарҳангӣ хотима ёфт. ҳамин гуна ҷамъомаду маҳфилҳои идона дар дигар шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ шаҳру ноҳияҳои минтақаи суғд ташкил карда шуд. мегузарем ба хабарҳои криминалӣ. Милисияи шаҳри Гулистон дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кӯшиши як нафар донишҷӯи нашаҷалобро барҳам зада наздик 8 килограмм воситаи нашадори намуди афюнро мусодира намуд. гумонбаршуда сокини ноҳияи Рӯшон аст, ки мехост аз фурӯши маводи мухаддир маблағ ба даст орад. ахбороти оперативӣ дар хусуси даст доштани як нафар донишҷӯи коллеҷи тарбияи ҷисмонии шаҳри Душанбе Хушбахшоев Ҳувайдо Норидшоевич соли таваллудаш 1995 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯшони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар хариду фурӯши воситаи нашадор сабаб шуд, ки кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон нисбати охирон коркарди оперативӣ гузаронанд. чорабиниҳои бобарори оперативӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва Хуҷанд нақшаи ҷиноятии нашаҷалобро шикаста аз гумонбаршуда 7 килои 830 грамм воситаи нашадори нави афюн мусодира гардид. вазифаи ма превозчик буд. боша гирифтам Афғонистон, овардам шаҳри Душанбе да харидор додам. тибқи фарзияҳои оперативию тафтишотӣ тасдиқшуда гумонбаршуда Хушбахшоев бо нашаҷалобони ҷумҳурии исломии Афғонистон робита дошта, ташаббускории ӯ дар дастраснамоӣ ва паҳну фурӯши маводи мухаддир дида мешавад. ҳамчунин тафтишот иттилоъ медиҳад, ки вобаста ба парвандаи аз рӯи ҳодисаи ҷиноятӣ оғоз гардида бо моддаи 200 қисми 3 ному насаби дигар ашхос низ дар парвандаи ҷиноятӣ тобиш дорад ва барои боздошти онҳо дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Гулистон чорабиниҳои иловагии оперативӣ ба роҳ монда шудааст. куштор дар ҳолати мастӣ. чунин ҷинояти махсусан вазнин дар ҳудуди шаҳри Конибодом охирҳои моҳи июни соли равон ба қайд гирифта шуда, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ содиркунандаи ҷиноят ба муҳлати 23 сол аз озодӣ маҳрум гардид. Абдуллаев Павел Рашидович соли таваллудаш 1963, ки қаблан бо ҷурми одамкушӣ суд шудааст, рафиқи 54-солаашро аз ҳаёт маҳрум намуд. хело дарднок аст вақте нафареро маҷбуран аз неъмати барқарорнашаванда ҳаёт маҳрум месозанд. дар шаҳри Конибодом чунин ҳодисаи хунин аз тарафи шахсе содир гардид, ки қаблан бо ҷурми одамкушӣ суд шудааст. Абдуллаев Павел Рашидович соли таваллудаш 1963, санаи 24 июни соли равон дар манзили истиқоматии рафиқаш Ниёзов Комил Шарифович соли таваллудаш 1965 воқеъ дар шаҳри Конибодом кӯчаи Комил Ёрматов хонаи рақами 62 қарор дошта бо ҳамроҳии ӯ беист ба истеъмоли нӯшокии спиртии арақ машғул мешаванд. мастӣ аз меъёр зиёд байни онҳо муноқишаро ба вуҷуд меорад, ки оқибат ба марги соҳибхона анҷомид. баъд чӣ кор кардед? баъд рафта дидам ки ҳеҷ хел зиндагӣ гузашта месавад, уже вафот карда. ихтиёран хонаи рафиқро тарк накардан сабаби аслии нофаҳмӣ байни ҳамқадаҳон аст. вақте соҳиби хона Комил Ниёзов ҷониби Павел Абдуллаев ҳаракат мекунад, охирон бо истифода аз корди хоҷагӣ ба тарафи чапи қафаси синаи Ниёзов як маротиба зарба задааст ва зарба боиси дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидан мешавад. бо ҳамин асос мақомоти прокуратураи шаҳри Конибодом нисбати Павел Абдуллаев барои қасдан аз ҳаёт маҳрум сохтани одами дигар дар ҳолати рецидиви махсусан хафнок ва такроран бо моддаи 104 қисми 2 парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуда, баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ҳафтаи гузашта суди вилояти Суғд
Павел Абдуллаевро гунаҳгор ва ба муҳлати 23 сол аз озодӣ маҳрум намуд. барномаро бо манзури боз як хабар вобаста ба бадахлоқӣ аз сӯистифодаи ҳиссиёти боварии динӣ идома медиҳем. иҷрои ҳаракатҳои хусусияти шаҳвонӣ дошта амали ҷиноятиест ки марди 79 сола анҷом додааст. ин кирдори ҷиноятӣ аз ҷониби кормандони шӯъбачаи минтақавии милитсияи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор гардид. дар натиҷаи гузаронидании чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи минтақавии милитсия дар ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров боз як амали фосиқонаеро ошкор сохтанд ки бо сӯистифода аз ҳиссиёти динии ҷабрдида содир шудааст. нафари тақводору даъвои сеҳргариву ҷодугарӣ дошта Шарванд Усупов Уктам соли таваллудаш 1940 истиқоматкунандаи шаҳри Конибодом дастгир карда шудааст ки дар баробари иҷрои хизматрасониҳое чун дуохонӣ, додани тумору таштоб ва сеҳру ҷодушиканӣ дар манзили истиқоматиаш ҳамчунин ҳамин гуна хизматрасониҳои даъватиро дар хонаи корафтодагон анҷом медод. усули мардумфиребии табобат бо роҳи дуохонӣ аз ҷониби Уктам Усупов ки маълумоти динӣ надорад, агар як тарафи масъала бошад, ҳолати мавриди таваҷҷӯҳ он аст ки ин нафари вонамудкунандаи муллогӣ ба зинокорӣ роҳ дода ҳангоми сеансҳои табобатӣ нисбати баъзе аз мизоҷон аз ҷумла ҷавонзани 35-сола сокини яке аз минтақаҳои суғд бо сӯистифода аз ҳиссиёти боварии динӣ ҳаракати хусусияти шаҳвонӣ доштаро раво дидааст. ҷабрдидаи ҷиноят ки мехост бо роҳи дуохонӣ ба дарди худ даво ёбад, ба амалҳои нолоиқи шахси дуохон рӯбарӯ шудааст. бадаъмолӣ ошкор ва аз рӯи ҳодиса чораҳо барои оғози парвандаи ҷиноятӣ андешида шуда истодааст. бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо ҳолати ҷиноятиест ки сокини 37-солаи ноҳияи Ҷаббор Расулов содир ва кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ин қонуншиканиро ошкор намуданд. гузориши навбатӣ дар ин хусус маълумот медиҳад. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо ҷурми ба фурӯш баровардани танга аз металли қиматбаҳо сокини 37-солаи ноҳияи Ҷаббор Расулов Қодиров Шӯҳрат Ҳайдаровичро боздошт намуданд. ин кирдори гумонбаршуда хилофи меъёри моддаи 284 кодекси ҷиноятист, яъне бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо. гумонбаршуда ҳангоми фурӯхтани як адад тангаи даврашакли қадима бар ивази 1500 сомонӣ дастгир шудааст. танга ба салтанати Русияи подшоҳӣ мансубият дорад. ин танга мувофиқи хулосаи ташхис аз хуллаи металли нуқра ёр ё пробаи нуқраи 925 сохта шуда вазни хосаш 1925 граммро ташкил медиҳад ва ба гурӯҳи металлҳои қиматбаҳо дохил шуда ҳамчун металли қиматбаҳои ғайримаишӣ дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон доду гирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф гардидааст. аз ҳамин сабаб аз рӯи ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. дар ин бахши барнома мо тасмим гирифтем оиди сатҳу сифати хизматрасонии хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Конибодон ва Спитамен маълумот диҳем. бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ дар хадамотҳои мазкур шароити хуби кориву хизматрасонӣ фароҳам оварда шудааст, ки ба сифатнокии хизматрасонӣ ба мардум таъсир мегузорад. фаъолияти кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ чун баҳри хизматрасонӣ ба халқ нигаронида шуда, талаботи шаҳрвандонро бо муҳимтарин ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият шиноснома таъмин менамояд. имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ рӯ ба беҳбудӣ овардааст. ба истифодадиҳии иншоотҳои маъмурӣ бо шароити мусоид ҳам барои кормандон ва ҳам барои аҳолӣ сабукӣ овард. гурӯҳи маркази матбуоти раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо мақсади инъикоси вазъи хизматрасонии хадамоти мазкур ба мардум фаъолияти масъулини хадамотро дар шаҳру ноҳияҳои вилоят наворбардорӣ намуд. хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бинои тозабунёдест ки бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 23 августи соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ва такони ҷиддие бахшид ба сифати хизматрасонӣ. қаноатмандии шаҳрвандон далели ин гуфтаҳост. Я, гражданка Таджикистана, пришла получить загранпаспорт своей дочери. Мне очень с первого взгляда понравилось здание, кабинеты просторные, красивые. Обслуживающий персонал очень хороший, приветливо встречают и с удовольствием принимают документы.
با کارهای شخصی خود به شعبه شناسنامه‌دهی شهر خوجند آمدم و خیلی خرسند هستم که نسبت خلق دولت و حکومت اینقدر غمخوری کرده ایستادند. این اتاق‌های کاری نو، جای‌های نو بر هوا برای صاحب شناسنامه شدند. همه شرایط مهیا شدگی. اتاق‌های کاری بر ҳаво, ҳуҷраи интизорӣ барои корафтодагон, долонҳои хушнамуди муҷаҳҳаз бо нишастгоҳ ва дигар шароит маҳз барои хизматрасонӣ ба аҳолӣ пешбинӣ шудааст. шароити фароҳам гардида шаҳрвандонро рӯҳбаланд намуда, кормандони мақомотро ба самаранокии иҷрои вазифа водор мекунад. бинои мазкур аз 2 ошхона ва тахтхона иборат буда, дорои 15 ҳуҷраҳои корӣ мебошад ва ҳамаи ҳуҷраҳои корӣ бо ашёи мебел ва таҷҳизотҳои компютерӣ ба пуррагӣ муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. айни ҳол мо омодаи хизматрасонӣ мебошем ки сари вақт шаҳрвандони шаҳри Хуҷандро бо шиносномаҳои шаҳрвандӣ ва бо шиносномаҳои хориҷӣ сари вақт таъмин намоем. дар шаҳри Конибодом низ аҳолӣ ба фаъолияти масъулини хадамоти шиносномавию бақайдгирӣ баҳои мусбит доданд. зеро бо ташаббуси роҳбарияти хадамоти шиносномавию бақайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом барои хизматрасонӣ ба аҳолӣ муҳити созгор фароҳам аст. бинои маъмурии таъмир ва бо таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. шаҳрвандони барои таҳияи шиноснома муроҷиаткунанда метавонанд то расидани навбат вақти худро дар нишастгоҳи долонҳои салқин ё нишастгоҳи болопӯшидаи саҳни бино сипарӣ намоянд. می‌بینیم که هر روز در این شعبه شناسنامه‌دهی آدم‌ها بیماران شده، کرسی‌ها ماندگی اینجا به از کارمندان خشبه وزارت کارهای داخلی جمهوری دولت خیلی خرسند هستم. баробари ҷорӣ гардидани баъзе тағйиротҳо дар соҳаи алоқа, шумораи гирандагони шиносномаҳои миллӣ афзуда, барои бемонеа қонеъ кардани талаботи шаҳрвандон, реҷаи коргузории хадамоти шиносномавию бақайдгирӣ аз ҷониби вазири корҳои дохилӣ аз соати 8 субҳ то 22 шаб тамдид карда шудааст. дар хадамоти шиносномавию бақайдгирии шаҳри Конибодом низ аз рӯи ҳамин реҷа ба мардум хизмат мерасонанд. ин аст ки шумораи муроҷиаткунандагон ҳамарӯза нисбатан кам ба назар расида, дар муҳлати муқаррар гардида шаҳрвандон соҳиби шиноснома мешаванд. фаъолияти хадамоти шиносnomавию бақайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитаменро ба он хотир дар гузориш ҷой додем ки сифатнокӣ ва хизматрасонии намунавиро дар хадамоти мазкур шаҳрвандон мушоҳида карданд. баҳри осон кардани мушкили шаҳрвандон зимни навбатпоӣ, тадбирҳои зарурӣ андешида шуда, дар дохил ва беруни бино шароит фароҳам аст. ман истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен Эргашев Элшод 20 рӯз пеш паспорт супорида омада будам. телефон номеромо нависта гирифтаи буданд. қабул кардам мана. ман имрӯз даъват кардам, паспортамо гирифтам. аз кормандони хадамоти шиносномадиҳӣ миннатдор. бо насби камераҳои назоратӣ ҷараёни кор зери назорат буда ба нозирони шиносномадиҳӣ тавсия дода мешавад ки бо шаҳрвандон хушмуомила бошанд, мегӯяд сардори хадамот дар ноҳияи Спитамен. дар хадамоти мазкур ҳамарӯза зиёда аз 100 нафар барои шиноснома ҳуҷҷат супорида, айни ҳол шиддатнокии муроҷиатҳо коҳиш ёфтааст, зеро талаботи шаҳрвандон сари вақт таъмин мешавад. новбаста аз зиёд будани ҳаҷми корӣ, масъулини хадамотҳои шиносномавию бақайдгирии мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти суғд вазифаи ба ӯҳда доштаро иҷро намуда, кӯшиш доранд эҳтиёҷи шаҳрвандонро барои гирифтани шиноснома қонеъ гардонанд. ба иттилои бозрасии давлатии автомобилӣ, риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ омили асосии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ аст. зеро қоида вайронкунӣ боис мешавад ки ғайриихтиёр кас иштирокчии чунин ҳодисаҳои нороҳаткунанда гардад. ҷузъиёти ҳодисаи пахши пиёдагардро манзур намуда, эҳтиёткориро ба шумо тавсия медиҳем. худбоварӣ ва бепарвогии ронанда метавонад ҳодисаҳои нороҳаткунандаро ба бор орад. пахши пиёдагард аз ҳамин гуна ҳодисаҳои ғайриинтизори нақлиётист, ки боиси марги инсонҳо мешавад. санаи 9 сентябр тахминан соати 6:20 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Саидов Муҳиддинҷон Тухтабоевич, сокини 42-солаи шаҳри Хуҷанд, ҳангоми ҳаракат дар километри 6-уми роҳи нақлиётгарди Хуҷанд-Сомғор-8 ҳудуди ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста, пиёдагард ҷавонзани 39-солаи дар канори рости роҳ қарор доштаро пахш намудааст. зарбаи ногаҳонии нақлиёт муҷиби марги пиёдагард дар ҷои ҳодиса гардид. бозрасии давлатии автомобилӣ таъкид менамояд, ки дар ҳама гуна вазъият ронанда ӯҳдадор аст, ки зимни идораи воситаи нақлиёт бехатарии худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳро таъмин намояд, вагарна пушаймонӣ баъди ҳодиса суде надорад.
инҷо расидем ба интиҳои барнома. Дар урфият нияти некро ними давлат мегӯянд. бигзор нияту рафтори шумо бинандаи азиз созанда бошад ва марзи қонунро нашиканад. зеро риояи қонун сарбаландии шумост. то дидори навбати хайр.